буду борони сахт ва обхезӣ ба ҳамин зудиҳо ба чунин вазъият айолати Каролинаи шимоливу ҷанубӣ гирифтор хоҳад шуд. Беш аз 10 миллион нафар дар рӯбарӯи тӯфони хатарнок дар Амрико қарор гирифтанд. ҳамчунин дар айолатҳои Вирҷинияву Мериленд ва пойтахти давлат Вашингтон вазъи фавқулода эълон шудааст. шиддати тӯфони Флоренс ба тадриҷ кам мешавад ва суръати шамол дар самти ҳаракати тундбод сустар гашта то 150 км дар як соатро ташкил мекунад. Тундбод ба оҳистагӣ ҳамагӣ 9 км дар соат ҳаракат карда пайваста самташро тағйир медиҳад. хадамоти фавқулода шабонарӯзӣ омода ҳастанд. бод каме сустар шудааст, вале хадамоти наҷот дар соҳил вазифаи муроқибатро идома медиҳад. мо ҳоло ҳам ба касе иҷозат намедиҳем ки ба Райтсвилл бич равад. дар Каролинаи шимолӣ ҳанӯз то шурӯи офати табиӣ тақрибан 90 000 нафар аз нерӯи барқ маҳрум шуданд. дар пайи ин тӯфон имкон дорад ки миллион каси дигар ба чунин вазъият гирифтор шаванд. барқарор кардани нерӯи барқ метавонад чанд ҳафта тӯл бикашад. мақомоти айолатҳое ки зери хатар қарор доранд фармони берунорӣ беш аз 1 миллион одамонро содир карданд. ин ба тамбашавии мошинҳо дар роҳҳо боис шудааст. барои ҷобаҷо кардани одамон дар калисову мактабҳо марказҳои муваққатӣ ташкил намуданд. мақомоти маҳаллӣ ба онҳое ки аз минтақаҳои хатарнок берун омадан намехоҳанд ҳушдор медиҳанд ки ба ҳангоми тӯфон касе ба онҳо кӯмак кардан наметавонад.